Ассалом духтараку назен субба хайр. Пеши Шабнам омадагем Зарафшон, маҳаллаи Зарафшон, рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан, марҳамат, маркази савдои Зарафшон. Шабнам новинка овардагай, баъд медонед акция сар додагай, туҳфа метия. Касоне ки аз анами маҳаллаи Зарафшон омада харидорӣ мекунанд, чалои фасона туҳфа мондагай. Марҳамат, ҳам либосора арзон кардай, ҳам бо туҳфа метия. Нигоҳ кунед чӣ қадр бижутерияи фасон дора, бижутерияша маҷоибот хушрӯяй духтаро. Марҳамат, стайл нояй, комплектои хушрӯ дора, чалла, дастмона, ҳама чи аст охи. Ина нигоҳ кунед, баданаи пижамо акция шудагай. Дар рафти навор бо ҳамаша нишон метиҳем. Дигар роликоша тамошо кунед, боварӣ дорум маъқултон мешава. Ина нижниёи фасон омадай, куртои хушрӯ омадай. Хулас ҳамаш новинка дар ҷои Шабнам. Ассалом, чӣ коре кардаисти Шабнам? Ассалом апаҷон, ин ҳами чалора дидестем, ҳамара қати кирто аксиони мондаги. Ина духтарои фақат дар фикри шумоя Шабнам нигоҳ кунед, ҳам киртооша акция кардай. Вай, қа хушрӯвай, ҳам инами чалои стайлнои 30-40 сомон анакам миста. Ира туҳфаш мотон метиҳам 50 сомона. Ина туҳфа диден? Киртара мегар қатиша чала. Кирта чанд сомон? Қати чала 150 сомон. Вай, чӣ хунас. 150 сомон хара, я чала падарка. Тамоша бино киртара фасониша диден? Инам киртои 200 чанд сомон будан ку ҳозир акция кардай Шабнам. 150 сомон кардай бо як чалаи стайлнои 50 сомона туҳфа. Марама духтаро кадомеша интихоб мекунен. Ина биёен аз наздик хитон бинен, хоҳен даставка одам равон мекунӣ. Бо касе ки омада наметавонад духтаро инами бинависен киртара интихоб кунен, чалара размер тонкати равонтон мекунад. Марамат, маҳаллаи Зарафшон, магазини Зарафшон омадагем Шабнама. И акция корвондам дахл дора? Не, фақат Зарафшон дахл дора. Корвонда камай. Тамошо бино, да корвон чала наметиз начи. Да корвон чала намедодай диден. Барами Зарафшон биёен инами киртора 150 сомонӣ бигирен, як чалаги туҳфатон мекунад. 200 сомон мегиран, як чала катиша модели. И 200 сомон, як чала туҳфа. Маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан, маркази савдои Зарафшон. Магазин тра ҳама медона. Хай бо як бор дигар такрор кунем духтаро. Шруа, ина мино ҳамаш акция шудагай. 150 сомон нам киртое ки нишон додестайку. Ҳамино 150 сомон санкчиёшон оригинал размеро ҳаст. Марҳамат, ина метавонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. Хоҳен ина биёен аз наздик хитон бинен. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯ размеро аст. Размеро ҳаст. Я бор дигар чалора нишон тем. Чаро нигоҳ кунен охи, чалои стайлноиш чӣ фасонай. И ҳичи намешава. Ами вайда чӣ меган духи нашапен дигар ҳам хем меиста. Ранги тилои. Духтарако бисёр хоҳиш кардан ки Шабнам чӣ киртае мебиёра худаш пуша нишонтия. Марҳамат, ина модела хушругиша бинен охи духтаро. Ино медонен? Модела бераҳмушо. И медоне модели 1,5 ва яку бархтои ламираш. Анамунай, марҳамат, Шабнам ира даравз реска паделкаш оварда. Чанд пула? Копелюкс оварда чанд сум? Тора мегира чала падарка дора дурнушда. Ина диден? 250 сомон да дурнуш якта чала. 250 сомонай кирта, чалаи 50 сомаи стайлнои фасон падарка духтаро шумода. Кирта 250 сомон киртара хушругиша диден? Мана марҳамат. бо айпеш хушрӯи бадай тамошо бино боварӣ дору махлутон мешава. ира светкора бинен охи размеро ҳамаш ҳастай. Размерои балшимерка дора бовар кунен. То чанда мешава? То 60 мешава? То 50. То 50-60 мешава. ина духтаро марама дар кортон боша. ира бинен охи цветоша чӣ хушрӯвай. Як такртай фасонай Шабнам мехарен, як чалаи стайлнои падарка. Некем Зарафшон биёен чала мегирен. Корвон данеста. Марҳамат, корвон данеста. Як магазини Зарафшон шуда дахл дора. Маҳаллаи Зарафшон. Магазиниш як калон наёхи духтаро интихоб бисёрай. Маркази савдои Зарафшон. Тамошо бинони азиз, маркази савдои Зарафшон. Вая рӯбарӯи боргоҳи Сухан, маҳаллаи Зарафшон, магазини Шабнам духтаро. Ана некем ага омада натунен заказ кунен духтарако чала равонтон мекунан. Инам кирто чизаша ки мегирен чалаш падарка.
бо чизе фикр кардестӣ Шабнам? Инами ҳамаи кирторо сисадӣ кардем. Қатишон бо як чала падар. Чихнас. Киртои натуралкои фасон духтаро. Инаи пушдаги хитам ҳамин нарх кардӣ? Пушдаги хидм акам тара қимати пушдаги хидм не. Идигароша кардем. Ай пушдаги хида чанда? Ай пушдаги хидм 350. Пушдаги хидаш хай мекунем агар биён арзон бо. Ина тамошобино. Бо ё туфа доран? Доран. Ина тамошобино нигоҳ кунед. Ина 350 сомон нами тигрое ки пуштагиай ко ҳаминай дига ҳама намудаш 300 сомон. Я бор биненда чихо хушруван. Ҳамаи ҳамино натуралкои фасонай. Диден? Бо як чалаи сталинои хушру падарка. Неке ми одамое ки зарафшон мехаран ҳамуно чала мегиранд. Чала мегиранд. Бозор Корвон чала надорад. Ина тамошобино. Корвон беурам арзони мондаги ки бароям. Ина тамошобино биёен зарафшон. Магазини зарафшонш биёен. Ина минора 300 сомонӣ карда Шабнам. Бо чалаи фасони стайлнои 50 сомонаш мода туфае успет кунен. Духтаракое ки омада наметонен дархост кунен доставкатон мекунан. Чалашам доставка мекунан духтаро. Марҳамат ина. Ира бинен киртои фасон. И 6 хушру Шабнам ҳамаш арзон кардагай. Мана инаи цветшам хушруа. Модели фарзонаи хуршед дар ҳақиқат ҳам фасон инаи шабинен. Материалошон ҳамаш натуралка блеск шабинен. Ранги ваяя королевский бархат баринай духтаро. Марҳамат омада аз наздик бинен боварӣ дору маъқултон мешавад. Маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан, маркази савдои Зарафшон, магазини Шабнам духтаро аллакай ҳама медона. Бо ба ҳар ҳол як бор дигар такрор кардем ки ба осонӣ пайдо кунен. Мана духтаро кирта мегирен чала туфа метиҳанд. Духтарако чӣ хеле диден Шабнам ҳама намуди киртаоша арзон карда. Шабнам иёрам арзон мекунӣ? Шок сена 100 сомон. Ва ҳами пижамора иқа хушруванд духтаро. Пижамои фасони бори гуанҷура. Остин калтарам дорад. Фасончаяне то 5XL размер ҳастай. Нархошона 100 сомонӣ кардагиай. Мана марҳамат каседа дар корай духтаро пижамо ира бинен чихе фасона кане. Материалош да гап нест тоза бори гуанҷуай. Марҳамат каседа дар корай маҳаллаи Зарафшон биёен магазини Шабнам. Ина хушруа дар ҳақиқат ҳам фасонаи пижамош духтаро материалош дам гап нест. Нархаш ку беҳтарин супер бомба ира бинен материала. Мана 100 сомоне и 6 хушру. Кадомша мегирен 100 сомон. Мана марҳамат духтаракои азиз доставка дора. Касе омада наметона бинависен доставка. Ина остин калта, остин дар рост. Чӣ моделе ки мегирен 100 сомон. Доставка дорем. Рои мекунем. Дар ҳақиқат ҳам хушру. 150 кам набудан духтаро ҳозир 100 сомон шидан. Мана марҳамат 100 сомон успет кунен духтаро дархост кунен доставкатон кунан ёки биёен ай пеш намхе пушида дида харидорӣ кунен. Ба ҳазур мебинан. Чӣ кор кардасӣ? Бода чӣ фикр рафтидӣ? Мегум ҳама ҳамёрам аксия сартима кардем. Киртора? Ҳамаша. Ҳам халат, ҳам кирта. Во чихе зур. Ҳам кирта аксия мекуна, ҳам бо падарка метия тамошобино Шабнам. Марҳамат. Ҳамашон ҳама аксионида. Чихе хушруа духтаро. Савдогара берамш диден. Ина. Иёра чанд пул кади? 300 сомон натуралкан тамошобино. Бо як чалаи стайлной чалора биёр ки ҷон нишон тием. Чалора биёр ки чалора нишонтон метием духтаро. Марҳамат. Чалора ба ҳазур бинен. Чалои фасони стайлной падарка. Мана марҳамат. Ира магазини хидмат. Амёшама? Ина мёрама? Ай болобдагиё чӣ? Навай. Болобдагиё тамом ина 300 сомона? Ина ёша? Ина паратондам ҳаста. Ҳама 300 сомон. Духтаро диден ҳамаш натуралкай 300 сомони бо як чалаи фасони стайлной падарка. Ина ё ҳама 300 сомон. 300 сомон. Хушруа новинкара бинен духтаро. Ана моделу мана модел. Марҳамат метонен биёен. Ина чало. Чало да дрынаш. Диден духтаро. Чалои стайлной фасон ино ҳамаш нусхаҳои тиллоя на? Метонен ки аз магазини Шабнам омада аз маҳаллаи Зарафшон
اینمی همه شیخ از محله زرافشان اومده خریداری کنین دخترک و صاحب یک چلا میشین اومده نمیتونین نویسین دستافکتون روون میکنن چی نمود کرتای اینمی 350 و 380 بود کو همش ناتورال کوره شبنم 300 سومون کردگی با یک چلای فسانی 50 سومونه پدرکه مرمه دوست پید کنین بیاین انا دخترکو نگاه کنین شبنم برای خونه پوشی انم خیلی دویکا چوی سب بوکا که удобні آورده مایچنیه نه شوشتشتا میپوشین یک دیدین اینه دخترا دیدین 150 سومون ده انم خیلی دویکا چه انم خیلی خلال تو بروکش میگیرین با یک چالای فسونی دیگه توفایی منه رسویت کوش بینین رسویت کوش خشرو باری نوشه شبنم رزمیرش چی خیلی رزمیرا تا 58 هست تا 58 رزمیر بودای خشروای نیشه بینین چه فسونکای خلاصه دخترو سبوکا که خشروک در خونه در کارتون باشه مرمت شبنم از زنگ زنین نویسین دستافکتون میکنن با یک چالای فسونی دیگه پدرکتون روون میکنن 150 سومونای اینای دویکا و ای دویکوش بینین 200 سومونی یا هم پدرکه دوره یارم پدرکه ها میمونه اینه ایوش هم پدرکه دوره دخترو مرمت دویکا چوی فسونی خوشرو 200 سومون و ترویکاش هم بده ترویکاش چند سمه؟ ترویکاش هم 200 سومون اینه ترویکای هم 200 سومون چند تا رسویدکه ایا دخترو یک تا 200 سومون ده یا دویکای ترویکا میگیرین دیدین چه خوش رو چه با یک چالای دیگه شبنم شما ده پدر روون میکنه مرحمت دخترو محله زرافشان مرکز سودای زرافشان رو برای برگای سوخن مگزینی شبنم گویا نشونتون میتونین رو بینین چه فسون چای اومده نمیتونین بنویسین دستافکتون میکنن دویکا ترویکا چیزی در کورایتون با نرخ دسترس پیشنهاد شده گی با پدرکه کتی